یا بسم الله الرحمن الرحیم. بخیر نبچو автобус Тоҷикистон омада диемаш якмаш рафт уже ана инами номроро мегум ки ҳаммада ишон бутум нами номрода занг мезанем и у автобусои қирғизи қазоқ местай ки фурӯхта одаморо баран ирами автобуси давлатие ки амира барои муҳоҷирои тоҷик ҳуй кардиянд прямой Душанбе у Москва у Душанбе. Ина нигоҳ кунед худон. автобусои нағзан. Наван. Ина номроша бинен. Не номрора ки диден. Мисол ҳамин нав ҳуишда ина шофёраш дар дуруншай. И дуюм автобусшай омадай. Ина истодагии рӯзи шанбе насиб боша худо хоҳад меравад. Ина дастоянкаи истодагиай. Соати 7 бегаи ай метро котельник меро ҳар рӯзи шанбе сешанбе. Инамира ма хушру сниматон мекунам. Ина бачаҳо агар бибинен маъқултон бошад инами номерое ки ишон метун да ҳамин лабавояй ҳамин одамай мисол на шофёраш инами ода занг мезанен ҳамин одамо худ шумо да ҷавоб метаҳанд айгиҷо роитон мекунанд чанд пулияй кай мераванд кай меоянд хай маъқултон боша марҳамат пока ҳамин қадар ҳинар кардан ина автобус таъмин кестан занг занен бифаҳмен ина бо мегӯм ки номерои Тоҷикистон номерои Душанбе прямо автовокзала и прямояй бе одамое ки қазоқ қирғиз да автобус ба автобус роӣ намекунанд мешинӣ прямо Душанбе мешинӣ прямо Москва Хуҷанд Қирғантепа Душанбе мерава ҳамин автобус ина ҳозир майда дуруни автобус медорам нигоҳ кунед ҳамашона нигоҳ кунед худат яка шофёр ку бигзар биши ҷода ман ҳамин дуруни автобус я бидорам сиёмка кунам ҳамин бачаҳоро бугум ки инами хел вариантҳо дора инами хел шансҳо дора ина ку гап зака шофёр кай омадӣ чӣ хеле омадӣ чанд рӯзда омадӣ соқ омадӣ саломат омадӣ айвай тарафаш мисол чандами числа биромадӣ чанд рӯзда расидӣ ҳамиёро бугӯ ки ира ман ютуб дафар метам ҳамин одамои тоҷикистониро бибинанд хушрӯ бе фанду фиреб бе ягон чиз ҳамин номро занг зананд мисол шумо хизмати ҳамин одаморо кадам бигирен Душанбе биромадем ай Душанбе ҷуда вокзалда 3 рӯзда омадем то ҳаминҷо 3 сутка обше 3 сутка шед соз омадем хи рада ғам пам наметан ҳеҷ кас ғам наметад ки ғам додан нестай ранги аввала ахмақ кардан нестай аҳа шукронаи худо дина автобус дига мода аҳа ина бо рӯзи шанбе насиб боша ман мерам вале бои автобус дига ма нестам марҳамат қандо табза ҳозир як дуруни автобуса сиёмка кунам мумкин яка албатта мумкин аст ина акаҷоно нигоҳ кунед ҳамин автобуса яъне хизматрасониҳои барои одамои тоҷиканд яъне автобусое ки нав роҳи кесанд ай Тоҷикистон прямой чандин одамо жалоб карданд ки рада чандин сутка истодем чанд сумон нагирифтанд чанд сумига расход кем ӯ буданд через қазоқҳо буданд иша ба иш иша ба автобуси дигаре ба автобуси дигари роҳӣ мекарданд ана ира ҳамин ҳал карданд ки Москва Душанбе прямой Душанбе Москва прямой ина кадоме ки хоҳишмандай ҳамун номрое ки дар лабаво истодагиянд ҳамун номрода занг мезанен дига одамое ки шуморо ҳар хел мега арзон мегаву чӣ мега хай хоҳедтон бовар кунед хоҳедтон бовар накунед барое ки мисол намида ки мешини ай Москва мерай ягон гап чап шаванд ягон гапи безеб бизананд аҷак сум доди уҷа рафтӣ метавонӣ ки жалоб кунӣ дар ҳам автовокзали Душанбе метавонӣ ки бигӯӣ ки найхели моро гуфтанд найхели мон карданд и чизи давлатиай ҳамаш қонуниай
сума мети билета мегири мешини душанбе Москва ин ай болои автобус ки чизотуна мемонин ина нигоҳ кунед ман ҳамаша специально съёмка мекунам ки ҳамаша бубинен хушрӯ музикаош ҳаст ина магнитофонош ҳаст ҷои зарядник ина телевизор дора ҳамаи чизош 100%ай креслош ҳуй мешаванд ина холодильникшай ташда багаж дора ҳамаш қоидавӣ агар кадоми хоҳишмандай марҳамат ҳамин номерои телефоне ки пеши лабавоида мондагем ҳамин одамда занг мезанен обращаться мекунен иншолло ба амри худо сувортон мекунанд роҳитон мекунанд инам хеле ина акахай ин ҳамин номерода занг мезанен ҳамин одам шуморо ҷавоб додан мегирад мегаи ки ҷо мерава соати чанд мерава кадом числа мерава ҳамин одамизод ҳамаро шуморо мегӯяд чӣ хеле кунен чӣ хеле накунен паноҳи ҳаматон ба худо зинда бошем бародарон пока ҳам хел вариант ҳаста ина снимат кем ҳамаша гуфтем нишонтон додем фикр кунед занг бизанед хоҳе самолёт қатӣ хоҳе автобус қатӣ паноҳи ҳаматон ба худо Sei,